ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp-и Экрамда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон аста Opel Astra-G бо нархи арзон срочна, Hyundai Starex, Daewoo Nexi, Opel Sedan, ВАЗ 2106, Toyota Corolla, ВАЗ 2114, трактори фурӯшӣ, Hyundai Avanta, Mercedes сечка, объёмӣ ва сечкаҳои простой, Motorola фурӯшӣ, Mercedes-ҳои Atego Borkash, мошинои Kia Express дӯстон аз Mercedes Sprinter яъне мусофиркаш ва дигар навъ марка мошино ҳастае ки мо аз территорияи Россия ва аз территорияи Тоҷикистон қабул кардем бо нархҳои арзон. Баъд шумо мекунем нархҳои бенҷоин арзон кардем. Мошинои Боркаш ҳам ҳастаем, мошинои мусофиркаш ва мошинои майдаам ҳастаем. Ва курси имза бошад 119 сомону 50 дирҳам. Дӯстон аз лайкотона мезанем ва мегзарем ба навори имза рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Яке мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Mercedes-ҳои Sprinter 904 мошини яъне мусофиркаш Mercedes Sprinter мошина ай Россия мегӯяд навардаги ҳастае. Мошин сазистани вапше зури ба дар Тоҷикистон ҳоли гаштагӣ нестае. Мошин идеали сазистани. Соли бароишаш 2015 сол ҳастае ки сӯзишвори дӯстон аз дизел ҳастае. Мошинча мегӯяд вапше зури ба дӯстони азиз. Хоб моторша мегӯяд дӯстон аз 22 ҳастае, яъне ки 646 мотори 2 мешавад дӯстони азиз. Мошина мегӯяд аймаска мегӯяд овардаги ҳастае, мегӯяд мақсад ки растамошка мегӯяд кардаги ҳастае дӯстони азиз. Ҳамаш қоида фақат ки документша мекунед тамом, яъне ки ҳуҷҷатош буштаги ҳастае, ҳуҷҷат мекунед тамом. Дигар ҳамаш кардаги ҳастае дӯстони азиз. Утилизатсия мақсад растамошкаш ҳамаш тайёрае. Хоб дӯстон азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи яъне ки Ҷайҳун Қумсангир ва фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ҳастае. Бо муомила мешавад 180 мега бо савдои хуб дӯстон азиз мешавад. ё ки ба ягон Camry 5 ҳам бошад, ай соли 2015 боло мақсад ки алиш мешавад дӯстони азиз. Мошин номер дорад дӯстони азиз, номер гирифтагӣ ҳастае, мақсад растамошка кардаги ҳастае, фақат ҳуҷҷатша мекунед тамом 180 бо савдо дорад. Якумаш рақамҳои дастӣ дӯстон азиз, рақамҳои дастии Тоҷикистон кор мекунад, чикап ҳам пайваст дорад ва дуюмаш рақамҳои Россия. Вариантҳои алиши ба Camry 5 сумаки 180 бо муомилаи хуби худ дорад. Марамат занг зани маълумоташа гирем. Мегзарем ба ди Motorola фурӯшӣ. Дӯстон азиз, Motorola фурӯшӣ ҳастае ки муравве ҳастае, сазистани зура дӯстони азиз ва инчунин моторша мегӯяд нав задагӣ ҳастае. Мотори мера комплект нав мегӯяд часпондагӣ ҳастае. Хоб дӯстон азиз, ҳамаи ҷош кор мекунад, ҳама ҷош мегӯяд гарантия, фақат мегирӣ карта пеш мебарӣ. Ака солша нагуфтем не ки мақсад ки Motorola мегӯяд навай моторш бо темболе ки комплект нав задагӣ. Нархаш 9500 сомон боз арзон мешавад ва алиши ба любойчи мешавад. Дӯстон алиши ба мақсад алафай, пая, гоумол, биз обшим алиши ба бисёрчи вариант ҳаста. Метавонед ки ба алафай, ба мисол ҷавҳария дӯстони аз мақсад маккай, мисол чизе ки набоша алиш мешавад. Ба гоумол ҳам хел чизои аловия ҳам хел вариантҳо боша мегӯяд соҳибаш мешавад. айсаби ки Россия мерем мегӯяд мефурӯшем, алишам мекунем. ин дӯстон аз ин Motorola қарор дорад дар ноҳияи Фархода. Нархи мақсад Motorola 9500 сомон бо арзон мешавад ва рақамҳои мегафони ҳисобшунаи рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Ҳама чиз кор мекунад, ҳама чиз қоидави. Алиши ба любойчи фурӯшӣ бо ай 9500 арзон мешавад. Марамат занг занед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, гурзавои Mercedes Atego 815 дӯстони азиз. Mercedes-ҳои Atego 815 сазистаниш зури бар. Соли бароишаш 2001 сол ҳастае дӯстон ки мошин мегӯяд хелае ки як даст гаштасае дӯстони азиз. Мошин мегӯяд 4 силиндрае дӯстони азиз, 5 скорост дора мегӯяд дӯстони азиз, балонош мегӯяд 4таш пачкае, 2таш мегӯяд миёна ҳастае. Мотор мегӯяд Zvera мегӯяд, яке документош буд шудагиае. Нархша мегӯяд 130 000 мегӯяд бо муомила савдо мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳраки Левакан дӯстони. Агар хато накунам Сарбанд мешавад дӯстони азиз, яъне ки 130 000 сомон дар шаҳраки Леваканда қарор шуд. Левакан бо рақамош мондаги ҳастае, бо занг зани ҳамаша аниқ карда гирем. 130 000 сомон муомилаш дар назди мошинае. Мошинча мегӯяд зурбалнош хай нав, салон тоза, кузовно ягон кори хеле надорад дӯстони азиз. Мегирӣ фақат кора пеш мебарӣ.
Оиди мошин ягон савол дорад, ягон маълумоти иловагӣ рақамошон аст мегафон кор мекунад. Дар рақамошон WhatsApp-ам дорам. Марамат дигар маълумоти пурра ва аниз аз рақамошон лайкҳо занед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Kia Express аст дӯстон, ки ай мошино хай дар Тоҷикистон камтарак аст. Лекин мошинои зуран хай бо касе ки маъқул бошад. Kia Express аст соли барои 6 1997 аст ки суиш фуриш ҳам газ ҳам бензин. Моторш 3.6 литр, коробка автомат, сайсия мошин зурай мошин, кожни салон, кондиционер, электропакет, бо сидилош полни ход массажник, яъне ки массажник дорад. Дӯстони азиз, мошин бисёр комфорт, бисёр функсия дорад, ки ҳамаш чизош кор мекунад. 4 та лифт дорад дӯстони азиз. Хоб, масъалаш дарош ҳам зурай. Ҳуҷҷат мегӯяд дорад, утилизатсия кардаги аст, балонаш 50%. Краскаш хай дуҷош сарапия дорад, хеле безеб нест. Нархи мошин главни арзон дӯстони азиз. Нархи мошин 30,000 сомон, бисёр не камтар арзон мешавад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта дӯстони азиз. Ин аст рақамо мегафони ҳисобшон. Ин рақамо ҳам кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. Задни камера мақсад монитор, панитор дӯстони дорад ҳама чӣ ва коробкаш автомат дӯстони азиз. Мошинча ҳолати хуби техникӣ дорад. Фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Ягон савол то боша, ягон маълумоти иловагӣ нарамад занг занед, маълумотча гирем. Kia Express срочно фурӯшӣ занг занед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Toyota Corolla 1. Соли барои 6 2004 сол аст ки суиш фуриш газ бензин, моторш 1.5 литр, коробка автомат, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз, мошина чӣ кар дестем, мошин расход дорад, мошин косметически берунак кор дорад, сарапинош бисёр. Обшим як краска кинем бо зури бад мешавад. Мошин мега сода нашуд, документаш агу чӣ гуфтагӣ нест, кадом то ки мехарем бо занг базанем аниқ мекунем. Нархи мошина мега 55,000 мегам, бо савдо муомила мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта дӯстони азиз. нархи мошин 55 та боз муомила дорад. Оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ, рақамо шумордаги аст дасти 2929 барама занг занед. Рақамотон азиз WhatsApp дорад. Илтимос мегӯяд ки дар WhatsApp мегӯяд бисёртар наисе номерои соҳиби мошин WhatsApp. Марамат ҳамаш аниқада бохтон гирем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Avanti. Соли барои 6 2007 сол аст ки суиш фуриш бензин, моторш 1.6 литр, коробка автомат, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳуҷҷат мега нав кардагӣ, утул мега дорад, кондиционераш кор мекунад. Хоб, мақсад ки мошин хайр аниқ боша мегӯяд, омада мошина бинем, лекин мошинтон азиз расход дорад, мошин кор дорад дӯстони азиз, дар наворам маълум аст. Нархи мошина мегӯяд 68,000 мегӯям, бо савдо муомила мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дӯстони азиз. нархи мошин 68,000 сомон аст, бо савдо дорад. рақамо мегафони ҳисоби шумордаги аст, рақамои WhatsApp, рақамо мегафоншон марама занг занед, маълумоти пурраша гирем. ва ногуфта намонад шахсоне ки мошин харен, агар дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошем, дар комментария наста ки чӣ марка мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои да пешкаштон мекунем. лайк аз шумо, видеои нам аз тарафи мо. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class HK. Соли барои 6 1995 аст ки суиш фуриш газ бензин, моторш 1.8 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега нахаду мега срочно фурӯшӣ. дӯстони азиз, мошин мега дӯстонад мақсад ки моторш мега нав, документ мега дорад, утула мега дорад, ходовойш мега соз, хай камтар сарапина ҳам хеле мелчовка кор дорад. нархи мошина мега 32500 мегӯям, бо арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. 32500 бо муомила савдо доштаем. шахсоне ки мошина ки мехаранд, рақамо шумордаги аст, марама занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз худашон гирем. ва одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсул хоҳед ки реклама кардам, хоҳед ки дар фурӯш мондан, сурат ва маълумоти дар рақамҳои болобудаи 2020 дар роя мо реклама мекунем. сӯнат дастгирифта кунед, лайкҳоро занед. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra J. соли барои 6 1998 суиш фуриш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор, ҳолати не ҳолати зур неу, безеб неу, ҳолати миёна дорад. мошин расход дорад. газ бензин мега кор мекунад. утул мега дорад. ҳуҷҷатош мега то охири сол, балдон 80%. аккумулятор нав, краскаш кор дорад дӯстони азиз. нархи мошина мега 38500 мегӯям, бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта дӯстони азиз. нархи мошин 38500 савдо муомила доштааст, дар шаҳри Бохта қарор дорад.
рақамошро омодагӣ аст. Шахсоне ки мехарем марма занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, микроавтобус, яъне ки мошини мусофиркаш Hyundai Starex. соли 26-2000 сол аст дӯстон ки мошинча мега соза, яъне ки расход дорад. Аз мошин мегад сарош насун маркора мегад, мақсад ки мотор мегад кадагӣ, кузуфу шоз мегад, пӯшидагӣ мега надорад, хай рамашам соза. нархи мошин мегад 25000 сомонӣ аст, боз муомила дошта 25000 сомонӣ бо савдо дошта. шахсоне ки мехарен оиди ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоташа худтон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузуфи седан. соли 26-1993 аст ки сӯзишвориш газ бензин, мотори 8 литраи, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азим мошин мегад солона ҳуҷҷат ва утур мега надорад. мошин мега нахадои хай расход бо мекини ҳуҷҷат алиши мегад мешава. нархи мошина мега 16000 мегем бо савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои мегафони соҳибшо омодаги шахсоне ки мехарем марама занг занед. хоҳиш ки дастгирӣ лайктон назанед ва навора дар рафиқотон поделишаш кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2106. соли 26-1985 сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дӯстони азиз, мақсад ки ҳуҷҷат надорад. нархи мошин 8000 сомон аст, бо муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. нархи мошин 8000 сомон савдо дорад. рақамҳо шумо дар поёни видео аст. тисела шахсоне ки мехарен ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам, марама занг занед. срочна бо арзон мешавад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Nexi. соли 26-1996 сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, Daewoo Nexi. хай мошин аки бигем яки бафки ягон расход мекунед. нархи мошина 8000 сомон гуфтагӣ аст, боз арзон мекунед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷумӣ. шахсоне ки мехарен оиди Nexi ягон маълумот гирифтам, дар рақамҳои поён буда занг занед. дӯстон азиз, шахсоне ки мошинаи фурӯш доранд, хоҳем ки фурӯш намуда, дар рақамҳои болобудаи 20 рӯя кунед, ватсапи мо реклама мекунем. ва шахсоне ки дар навори мо агар мошини маъқул ки наёфта бошед, дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошини ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда мошинаи кӯтоҳтона пешкаштон мекунем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 21014. мошини советскии молодёжни чихеле ки дар комментария бисёр хоҳишид. соли 26-2003 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин, моториш 1.6 литраи, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду, свети сафед диска, балон миёна. нархи мошина мега 19000 мегем, бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин як хай расход вақти ман дорад, нагуфтам соҳибшоне ки ҳамаша худтон аниқ када мегирем. ин ҳаст рақамҳои соҳибшон, ахираш 15 кор мекунам. марама занг занед, тоқа суми хоҳед, варианти алиши умуман намешавад. мегзарем ба 14 трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст дӯстон, ки чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш шуд ки трактор монем баъри шумо трактори T40 бо нархи арзон ва хай бо худтон арзон мекунем, муомила мекунем. дӯстон аз трактор хеле ки як даст гашта солша нагуфта трактори T40. ҳамаҷош мега 100% мега, ҳамаҷош мега кор мекунад, моторш мега нав, ҳамаш чун аз қоидавӣ. нархша мега 45000 мегем, бо савдо муомила мегад мекунем. ин трактор қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш 45000 сомон аст, муомила савдо дошта. яке намедонам комплект чӣ дора надора, наша нагуфтам соҳибшон, бо хай кадом ки мехарем. рақамҳошон аст мегафон, марама занг срочна мега, бо савдои хуб мешавад. дӯстон аз шумо хоҳиш ки лайкотона занед, фаромӯш накунед ва ин буд навори имзои мо. то видеои баъда худо нигҳобон.